ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. чемпиони вазни 57 килограмми UFC Дэвисон Фигейредо ният дорад ки рақиби худ чемпиони пешинаи вазни 61 килограмм Коди Гарбрандро ба нокаут равон кунад. ба ҳама аён аст ки ӯ рӯҳан заиф аст. вақте ки ӯ чанд маротиба пайдарҳам бой дод, ӯ аз ҷангҳо чанд муддат нест шуд. ҳаст чунин ҷангвароне ки ба онҳо ҷангидан писанд аст, аммо онҳо рӯҳан мешикананд вақте ки ба онҳо зарбаи рақиб мерасад. ман сахт мехоҳам ки дар ин муҳориба бо тариқи нокаут пирӯзӣ ба даст биёрам. барои ман ин муҳориба имконият медиҳад ки соҳиби муҳорибаи унвонӣ шавам. барои ҳамин ман бояд ки эълони калон ва дурахшон кунам, гуфтааст Фигейредо. бояд гуфт ки барои Фигейредо ин аввалин муҳориба дар вазни 61 килограмм мешавад ва ӯ дар ҳақиқат зарбаи нокаутӣ дорад, лекин Коди низ зарбаи хеле вазнин дорад ва ӯ бо як зарба рақибро ба нокаут равон карда метавонад. барои ҳамин муҳорибаи онҳо муҳорибаи шавқовар хоҳад шуд ва ногуфта намонад ки ин муҳориба аввалин муҳорибаи турнири UFC 300 мешавад. чемпиони пешинаи вазни 61 килограмми UFC Пётр Ян боварӣ дорад ки Арман Царукян чемпиони UFC шуда метавонад. ман фикр мекунам ки Арман Царукян чемпиони UFC шуда метавонад. ӯ ҳамаи малакаҳои даркориро дорад, ҳамчунин сину соли ӯ чунин имконият медиҳад. савол танҳо дар он аст ки кай ин кор мешавад. одамон дар синни 35-солагӣ чемпион мешаванд, вақте ки ягон кас ин чизро интизор нест. агар ки Арман ҳамин гуна рафтан гирад, бо чунин боварӣ, бо чунин орзу ва бо чунин ҳадаф, пас ӯ воқеятан ин корро карда метавонад, гуфтааст Ян. хотиррасон мекунем ки Арман Царукянро муҳориба дар турнири UFC 300 зидди Чарлз Оливейра интизор аст ва аз рӯи суханони Дана Вайт ғолиби ин муҳориба рақиби навбатии чемпион шуда метавонад. ва дӯстон, бале, Арман ба камарбанд хеле наздик аст ва боз ҳам наздиктар шуда метавонад, лекин дар пеши роҳи ӯ Чарлз Оливейра истодааст ки ӯ низ бо чемпион ҷангидан мехоҳад ва Чарлз рақиби хеле хатарнок аст. чанд соат пеш яке аз варзигарони дурахшони тоҷик Муҳаммад Наимов акси якҷояи худро бо Чарлз Оливейра нашр карда чунин суханҳо навишт. акс бо ҳарифи Лоиқ Раҷабов, бениҳоят шахси хоксор Чарлз Оливейра, навиштааст Наимов. ва дӯстон, Наимов ҳарифи Лоиқ Раҷабов гуфта дар назар дорад ки онҳо ҳардуяшон дар вазни сабук баромад мекунанд ва шояд ки дар оянда вохӯрда тавонанд. ана оиди худи Лоиқ бошад, пас ӯ шаби гузашта бо дигар варзигари тоҷик Муин Ғафуров якҷоя тамрин гузарониданд ва чӣ гуна ки дар ин навор дида мешавад, ҳардуяшон дар формаи хуб қарор доранд. мо ба онҳо муваффақият орзумандем ва бесаброна анонсҳои муҳорибаи онҳоро интизорем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба поён мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.